ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Саудо ТВ. ирӯз 18 майи соли 2024 1118 сомонӣ. ирӯза навор бо диққат гӯш кунем бачако. наворда дорем Hyundai Solaris ҳастай, Mercedes Benz E-Class ҳастай, Volkswagen ҳастай, Toyota Camry 2 дона ҳастай, Opel Zafira ҳастай, Lada Priora ҳастай ва баъдан Opel Astra J ҳастай, караванои Prastoy Astra F, Opel Astra F кузов седан, хэтчбек ва дигар маркаи мошино баҳри шумо. навора лайк зад, дар канал подписатсия кар. навора бо диққат тамошо кунем, барои реклама муроҷиат кунем. заминҳо, хонаҳо, мошино, квартира боша рекламааш мекунем, фурӯштам мегузорем. качесвара баланд кардаман дар ҳамун комментария нависен аз куҷо то чанд сума кадом маркаи мошин дар кора пешниҳод мекунем. ҳамин як дона лайк боша бизанен, дар канали мо Саудо ТВ подписатсия кунен. эълон ҳамо бачако сар мекунем ако. бекор бошен якум мошина тамошо кунем. Opel Astra F ҳастай, дар кузови хэтчбек рӯи мон кардан дар шаҳри Душанбе. солаш 95, 33000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. барои муроҷиат WhatsApp ҳар ди номеро дорад. ҳолати мошин хубай, ҳуҷҷатҳо то моҳи ноябра ҳастай. балонои пеш 100%, ақиб 60%, краскаш миёна, хадавои аҷоибот. ҳуҷҷатош мақсад ҳастай утилизатсия кардагӣ. алиш намешавад толка наличи сум бо нархи 33000 сомонӣ. камтар муомила дорад дӯстон. занг бизанен, маслиҳат кунен, мақбул боша мошина. хэтчбеки тоза дӯстон, ҳамиқа ки сирош набудай, ба ҳамон хотир гуфтан мефурӯшемша. 33000 бо савдо дорад. марама худотон бачако зангават ка маъқул боша аз номи канали мо Саудо ТВ чахчах кунем. бачакои азиз, як канали мо бо номи Хонатиҷӣ дар як ҳафта қариб 1000 подписчик айрӯи миллион дастгирӣ кардан, ба хотире ки хонаҳо, замину, мошинои арзон мондем. касоне ки харидор ҳастен, хонахар, заминхар, мошинхар, квартирахар, дар ҳамин канал монда мешавад арзонош. даромад тамошо кунед, силкаш дар ҳамон комментария мондагӣ дӯстон. ана ака Саудо ТВ ди мошинша эълон мекунад бачаи азиз. Opel Zafira ҳастай ки солаш 2006 сол дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. 65000 сомон нарх. бензин, газ, мотораш DVD автоматай. мешини меравахташ. Zafiraи фасон тозаш 65 савдо дорад. 2006. дар ҳолати хуби техникӣ мошин нахаду қарор дорад. мега 4 балонаш нав панавай. мотор плюс хадавоиш ҳам 100% ҳай. ҳуҷҷатош то 01/2025 мега ки ҳастай бачаҳо. Zafira 2006 ҳай. 65000 сум савдо бо мешавад. савдо дар назди мошин дар шаҳри Хуҷанд. муомила кунен, маъқул боша дӯстон, бигиринша. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дути ҳастай ки солаш 1996 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад бачаҳо. краскаи сафед, дискачои фасон, балонош 85%, 24900 сомон нарх. муомила дорад. бензин, газ, объёмаш 1.6 механика коробкаш. мотораш соат бар ин кор мекунад. коробкаш созай, хадавои соз. мега балонош нав, яксола, ҳуҷҷати солона дорад. хубиш ҳамия ки кондитсионер дорад, дар гармӣ мақсад намепазишер бача. 24900, 96 ай. дидесен ҳолша. инами краскаи сафеди чотка савдо мешавад. 24900. агар аз номи канали Саудо ТВ гап занен, бо ягон сум скидкатон мекунад. аз номи мо гап занен, скидкатон ҳатман мекунад дӯстони азиз. мошини фурӯшӣ чорми ирӯза. Lada Priora меганша ки солаш 2009 сол. алюмини свет дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 32000 сум нархаш. муомила дорад. бензин плюс газ. объёми мотори 1.6 16.
коробкаш механика барои тамос толка ватсап дастӣ кор намекунад. 807 600 009 дар ватсапшон муроҷиат кунед. утилизатсия ҳастай. ҳуҷҷати солона нав кардагӣ ҳастай. масъалаи аккумулятор нав даро фонни пулт қатъӣ кор мекунад. хулоси гап ки мошинча нахаду савдо мешавад бо камтар, яъне ки бо камтар арзон мекунаша. 32000 сум бача. ин состояни камай, медонед, ин состояни камай. мошини фурӯшии панҷуми мо Volkswagen Passat ҳастае ки соли 1988 сол бо нархи 14990 сомонӣ фурӯхта мешавад. дар шаҳри Душанбе сӯзишвориш бензин, мотор 1.8, коробкаш механика. мегӯяд ки Volkswagen легендарный, мақсад ки касе мехара 15000 бо муомила мекунаша. Passat 3 баллонаш мақсад нав мега, яташ средний. состояни мотор ходовой 100%, баллоно 70% обш мегирем. агар ҳуҷҷатоша ака нагуфтанд ки дора надора, худотон бо дӯстон ҳамин рақамои 889 да занг бизанен, маслиҳат кунен. аз рӯи вид мошинча чӣ хел мебинен, ранги Toyota Mark II ҳай бачаҳо, зангаватка чахчах кунен, не ки Volkswagen Passat меганша. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки соли 2007 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кузуфаш хечбек, дӯстони азиз, 60000 сум бо муомила дорад. бензини холӣ, мотор 1.4, коробкаш механика. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. Opel Astra G мега вагонай дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. 1.4 бензин. масъалаи документош 1 сола ҳаст. моторш Ecotec. муомила дорад. тоза Astra G тоза вагони 2007 дӯстон. зангаватка маслиҳатка бигирем, маъқул боша. агар алиши вариантора нагуфтан, камтар муомила дора гуфтаган ҳамин қадр дӯстон. муомила кунен, чахчах кунен, маъқул боша. аз номи канали мо рафта бихаренша. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Daewoo Nexia ҳастае ки қабулш кардем. солиш 96 ай. ҳамин ҳолат краскаш тоза, дискачаҳои пасон. 96 дар шаҳри Кӯлоб 12500 сомонӣ нархаш. боз муомила дорад. сӯзишвориш бензин, газ, авиамотор 1.6 механика. мошин дар ҳолати хуб ай мега, ҳолати хеле хуб техникӣ қарор дорад. ходовой 70%, баллонош средний. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Astra F ҳастае ки қабул кардем дар кузуфи седан. 95 сол дӯстон, бениҳоят тоза. дар шаҳри Хуҷанд 36000 мега савдо мешавад. краскаш беҳад тоза кай. савдо дар назди мошин дар Хуҷанд, бензин плюс газ. анами седан савдо мешавад. бовар кунед, седанҳо гарани қиматан. мотор 1.6 механика. масъалаи баллонош 70%. утилизатсия техосмотр надорад. арзон ҳам мешавад камтар. 36 та муомила дорад. хеле нагуфтанд ки мақсад масъалаи алиши вариантҳо ҳаст нест. худотон бо пешниҳод кунен, маъқул боша, алишам бикунен. 95 36000 мегаша. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. каравани Прастой ҳастае ки солиш 97 қабулш кардем. дар ноҳияи Фархор қарор дорад. 35000 сум мегаша. савдо мекунанд боз. газ, бензин, мотор 1.6, коробкаш механика. ҳолати хуби техникида қарор дорад. мошин дар ҳолати кория.
мешини ҳай мекунӣ, мақсад кори асосиро мекунӣ. Мотор нав кардагиай ягон раз худ мошин айни ҳол надора. ҳуҷҷато то январи 2025 сола дӯстони азиз ҳастай. ҳамин рақамои 977 занг бизанен, маъқул боша каравани парасия рафта харидорӣ кунед дӯстони азиз. мошини фурӯшӣ даҳум бардор азиз. мерседес бенз Е-класс ҳастае ки солиш 99 сол, 50,000 сум. ҳами краскаша нав кардиян. бензини холӣ, Е-класси 99, мотор 2.3 автомат, кондитсионер, обогрев сидения дорад, монитор андроид, задник камера, мотор коробкаш масъалааш мега 100% савдо мешава. дискошам мақсад фасонша загем, краскаш нав кардагӣ. хулоси гап дӯстон муомила дорад. 50 та ҳозирашта савдо мешава. алиш мешава намешава нагуфтанд. ин тарафша худотон пешниҳод кунед, маъқул боша мумкин алишам бикунам бачаҳо. мотор 2.3 автоматай, ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бачакои азиз, номерои ма барои реклама кардан, қабули реклама, замин, мошин, хона, квартира чизе боша агар набориш мекунен, суратҳоша роӣ мекунен дар ватсапи мо. имо телеграм ҳам дорем. рӯиши рекламаи гизараш мекунем, фурӯшта мегузорем, ҳаракат мекунем ки кортона тамом кунем. мошинай, заминай, хонай, квартирай фурӯхта битем бачаҳо. навори баъд намон худо хоҳад боиди хонаҳо мешава. хонахоро ҳам метавонанд тамошо кардан гиранд. мошини фурӯши 11 имрӯза Toyota Camry ҳастае ки қабулш кардем ки 2007 сол, ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румида қарор дорад. дӯстон мега ки 70,000 монен бо савдо мешавад. арзонш мекунанда. бензин плюс газ, мотор 2.4 механика, ҳамин краска, ҳамин нарх савдо мешавад. ҳуҷҷати солона дорад кардагӣ. мошин боз муомила ҳам дорад. мотор ягон айб надорад. масъалаи ходовоиш кор дорад. мегирен ходовой мекунанда далши ҳай карда мегарден. Camry 2007 70,000 сомонӣ бо савдо мешавад. худотон бачаҳо занг занед рақамҳои 558 аз номи канали Савдо ТВ чахчах кунен, камтар муомила мекунанд. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Hyundai Solaris ҳастае ки роимон кардан қабулш кардем. 2013 сол, краскаи сафед. дар шаҳри Душанбе 68,000 сум, номеро транзит, краскаи сафед. бензин газ, мотор 1.6 механика. савдо мешава. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидор бошӣ, конкретни харидор бошӣ мега биё айфеш бин гап мезанем. чахчахам дорад дӯстон. барои тамос рақамҳои 978 ахираш 47 метавонен харидоро занг занед. номерош транзитай. хулоси гап ки чотка мошинча хеле зури барғазидагиай 68 савдо дорад. фақат ки беҳуда нороҳат накунем. маълумотҳои мошина пурраша ай соҳибаш метавонен пурсен дӯстон. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry ҳастае ки солиш 1997 дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 25,000 сум, бензини холӣ, мотор 2.2 механика. мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. краска нав, мотор, коробка, кондитсионераш 100% дӯстон. занг бизанен, ҳамин рақамҳои 203 чахчах кунен. Camry 97 25,000 сомонӣ бо муомила хулос мекунанд. дӯстон азиз, салон кожа, краскаша ки дидесен дар кадом ҳолатай. худотон бо занг бизанем, бачаҳоко масъала кунем, маъқул боша бигиринша. хеле ки нагуфтан алиш мешава намешава, ин масъалада нагуфтан пробегшам бипурсен. хулос маълумоти пурраша ай соҳибаш бигирен.
мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ бардор азиз. мошини фурӯшии 14 Opel Astra каравани простой аст ки 96 сол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. бо нархи 28000 сум фурӯхта мешавад. бензин, газ, мотор 1.6 коробкаш механика. сезони караван. марама рақамҳои 556 занг бизанед, чахчах кунед. мега 7 моҳа ҳуҷҷат дорад. радной краскай хидшай. ай соли 96 ака мега алиш накардем. хай бо худотон бо муомила кунед. ҳамин хел маълумот қабул кардем. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Душанбе 96 сол ай дӯстон. хулоси гап ки дӯстон нашоти ҳар як мошин рақамоша занг бизанед. дар рӯи экрантон хонаи навро магай канали нави мой бачако хона тиҷӣ бовар кунед. хонаҳо, мошино, замино, квартиро арзон мебинем. ҳамин болош дар дароен беҳтарин каналай дастгирӣ кунед бачаҳо. касе медорад якта лайк зана, подписатсия кунад. хай хутон эҳтиёт кунед.